таҳдиди коршиносони рус сиёсати дайду ҳукумати тоҷикистонро ба табаддулоти давлатӣ мувоҷеҳ мекунад. тоҷикистон алтернативаи нафту гази Русия ва Қазоқистонро пайдо кард. акнун аз Эрону Туркманистон нафту газ харида нест. қирғизистон интиқоли ангишт ба тоҷикистонро кам кард. машқҳои низомӣ таҳти сарпарасти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон ки бо иштироки кишварҳои минтақа таҳти унвони ҳамкории минтақавии 22 аз 10 то 20 август дар Тоҷикистон шуда истодааст, дар доираи коршиносони Федератсияи Русия нигаронӣ ба миён овард. Коршиносони рус мегӯянд мушовирони Эмомалӣ Раҳмон ки манфиатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро лоббигарӣ мекунанд, Тоҷикистонро ба хатари бесарусомонӣ ва ҷанги шаҳрвандӣ рӯбарӯ карданиянд. Александр Кабринский, директори агентии стратегияҳои этномиллӣ, директори илмҳои таърих ба нашрияи независимаи газета дирӯз 11 август гуфт: мушовирони Эмомалӣ Раҳмон ки ба манфиати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико лоббигарӣ мекунанд, Тоҷикистонро ба хатари бесарусомонӣ ва ҷанги шаҳрвандӣ мекашанд. сиёсати дайду ҳамеша боиси табаддулоти давлатӣ мешавад. коршинос аз он изҳори тааҷҷуб мекунад ки Тоҷикистон бидуни ширкати Русия машқҳои низомӣ мегузаронад, ҳарчанд амнияти ин ҷумҳурӣ соҳибихтиёрӣ ва суботи онро Русия таъмин мекунад. замони баргузории размоишҳо барои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон бениҳоят мувофиқ аст. аммо аз назари афкори умум дар Русия ва ҳатто мутмаинам дар Чин саволбарангез мебошад. омӯзиши сарбозони амрикоӣ ҳатто бо теъдоди 60 то 100 нафар ҳам бошад, дар ҳудуди мавриди назари се кишвар Русия, Чин ва Афғонистон ин рӯбарӯшавии ошкори Амрико бо Русия, Чин ва Афғонистон мебошад. агар Тоҷикистон худро муттаҳиди Русия ва шарики Чин медонад, ин рафтораш номуносиб ба назар мерасад. Кабринский аз сиёсати Тоҷикистон нисбат ба ҳукумати имрӯзаи Афғонистон Толибон низ тааҷҷуб карда мегӯяд, Русия ва Узбекистон кӯшиш доранд то равобит бо Толибонро нарм кунанд, аммо ҳукумати Тоҷикистон бошад дар ин ҷода бо Иёлоти Муттаҳида ҳамназар аст. Ба гуфтаи Кабринский, ҳадаф аз ин гуна муносибатҳо ҷилавгирӣ аз фаъолияти созандаи Русия ва Чин бо Афғонистон аст. Кабринский бовар дорад ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар пайи эҷоди бесарусомонӣ дар минтақа хоҳад шуд. Коршинос қайд кард ки вазъияти минбаъда дар Осиёи Марказӣ дар пайи як сценарии барои Русия манфӣ хоҳад буд ва таъкид намуд ки Русия бояд фавран усулҳои ҳамкорӣ ва муносибат бо кишварҳои Осиёи Миёнаро тағйир диҳад. коршиноси дигар Александр Князев, доктори илмҳои таърих, ходими пешбари пажӯҳишҳои байналмилалии донишкадаи давлатии муносибатҳои байналмилалӣ назди Вазорати корҳои хориҷии Федератсияи Русия дар шаҳри Москав мегӯяд: тоҷикистон бояд дар шароити кунунӣ аз додани қаламрави худ барои тамринҳои низомии Амрико даст кашад. қаҳру ғазаби Москав ва Пекин метавонад ҳатто аз робитаҳои оддии ҳарбию техникӣ бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба миён биёяд. гуфтаниси нигаронии коршиносони рус аз машқҳои низомӣ бо иштироки Амрико дар Тоҷикистон дар ҳолест ки қаблан аз пандемияи COVID-19 силсилаи машқҳои ҳамкории минтақавӣ дар соли 2004 ҳамасола дар яке аз кишварҳои ширкаткунанда аз ҷумла дар минтақаи Қазоқистон, Қирғизистон, Муғулистон, Покистон ва Узбекистон макони баргузории он Тоҷикистон интихоб шудааст. аз ин пеш ба ин машқи низомӣ ҳеҷ вокуниши ҷиддие Русия надоштааст. дар ҳоле ки Федератсияи Русия шарики стратегии Тоҷикистон ба таҳрими кишварҳои Аврупо дучор шуда барои фурӯши газу нафташ бозор меҷӯяд, ҳукумати Тоҷикистон тасмим гирифтааст нафти хом ва маҳсулоти нафтиро аз Эрон ва Туркманистон ворид кунад. ин ҳам дар ҳоле ки ба назари коршиносон ба хотири байни Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Тоҷикистон роҳи оҳан набудан метавонад кашонидани нафту газ аз Эрон ба Тоҷикистон гарон тамом шавад. гуфта мешавад бо ҷониби Эрон ва Туркманистон санадҳои зарурӣ таҳия шудааст ки бар асоси он Тоҷикистон метавонад бемаҳдудият аз захираи нафти ин кишварҳо харидорӣ кунад. дар ин масъала танҳо ҷузъиёти хурд оид ба ҳамлу нақл боқӣ мондааст. Шарифа Худобахш, муовини вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон, зимни як нишаст бо хабарнигорон гуфт ки дар бозори Тоҷикистон нафту гази Эрон ва Туркманистон ба гази нафту Русия ва Қазоқистон алтернатива хоҳад буд. мақомот бовар дорад ки амалӣ намудани ин иқдом метавонад ба бозори сӯзишворӣ таъсири мусбат расонад ва нархи сӯзишворӣ арзон шавад.
аммо коршиносон бар ин назаранд ки дар ҳоле ки бозори сӯзишвории кишвар аз сӯи як гурӯҳ монополия шудааст, ҳеҷ дигаргуние ба миён нахоҳад омад то ба дигар тоҷирону соҳибкорон имконият дода нашавад ки маводи сӯхтро ба тоҷикистон озодона ворид кунанду хариду фурӯш кунанд. Дар тоҷикистон ин масъала ҳалли худро пайдо намекунад. тибқи иттилои расмӣ дар 6 моҳи соли ҷорӣ ба тоҷикистон бештар аз 350 000 тонна маҳсулоти нафтӣ ва зиёда аз 1800 000 тонна гази моеъ ворид шудааст. интиқоли ангишт аз қирғизистон ба тоҷикистон коҳиш ёфт. дар моҳҳои январ-июни соли 2022 тоҷикистон аз қирғизистон 34505 тонна ангист ворид кардааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 9.5% камтар аст. дар ҳамин давраи соли гузашта тоҷикистон аз қирғизистон 38164 тонна ангишт ворид карда буд. дар ин бора хабаргузории тренд бо истинод аз хадамоти гумруки тоҷикистон хабар медиҳад. аммо аз нигоҳи арзиши содироти ангишти қирғизистон ба тоҷикистон дар моҳҳои январ-июни соли 2022 нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1.9% афзоиш ёфта ба 1,560,000 доллар расид. гардиши умумии мол миёни тоҷикистону қирғизистон дар моҳҳои январ-июни соли 2022 6,500,000 долларро ташкил додааст. дар ҳамин ҳол ҳаҷми умумии колоҳои воридотӣ аз қирғизистон ба тоҷикистон дар ин давра ба 6,300,000 доллар расидааст. ин нишонгари он аст ки тоҷикистон ба қирғизистон ҳамагӣ ба маблағи 200,000 доллар мор содир кардаасту халос.